салом дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси Хусанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. сар мекунем. Виктор Осимхон унвони беҳтарин футболбози соли 2023-ро дар қораи Африқо гирифт. инро хадамоти матбуотии Конфедератсияи футболи Африқо расонае кард. гуфта мешавад ки футболбози дастаи Наполи ва мунтахаби Нигерия дар маросими супоридани ҷоизаҳо дар мамлакати Марокаш аз ҳамтоҳои худ Ашраф Ҳакимӣ аз ПСЖ ва Муҳаммад Салоҳ аз Ливерпул пеш гузашт ва соҳиби ҷоизаи беҳтарин футболбози Африқо дар соли ҷорӣ гардид. дар ин баробар ҷоизаи беҳтарин мураббии сол насиби сармураббии мунтахаби Марокаш Валид Реграги ва унвони беҳтарин дарвозабон дар соли 2023-ро дарвозабони тими Марокаш ва дастаи Ал-Ҳилол Ясин Буну соҳиб шуд ки ин ба хотири фаъолияти назаррас дар чемпионати ҷаҳонии соли 2022 ва расидан то марҳилаи нимниҳоии ин мусобиқа мебошад. соли гузашта Виктор Осимхон дар 32 бозӣ 26 гол ба самар расонида унвони беҳтарин футболбози серияи А-и Италияро соҳиб гардида буд. ҷоизаспории беҳтаринҳои Африқо соли як маротиба дар моҳи охири солшумории мелодӣ баргузор карда мешавад ва соли гузашта ин ҷоизаро футболбози дастаи Ал-Наср Садио Мане соҳиб шуда буд. шоҳи Милан боз ба дарбори худ баргашт. чанд рӯз шуд сару садоҳо дар мавриди ба сари қудрат омадани Златан Ибрагимович сархати расонаҳои хабарӣ буд. мегуфтанд ки Ибрагимович ҳамроҳ бо Игнатсио Абате симати сармураббигии дастаи Миланро бар уҳда мегиранд. аммо гап сари мураббигӣ не, балки сари дигар вазифа будааст. дирӯз хабарҳои расмӣ нисбати ҳамроҳ шудани Ибра ба ҳайати аъзоёни ширкати Red ки ин ширкат ҳамчунин сарпарастӣ ва раҳбарии бошгоҳи Миланро бар зимма дорад ҳамроҳ гардид. дар ин лоиҳа Златан ҳамчун раҳбари шуъбаи варзиш, медиа ва рушд фаъолият мекунад ва бар замми ин як басти кории дигар ба сифати машваратчии асосии раҳбарияти бошгоҳро низ бар уҳда хоҳад гирифт. бояд бигӯем ки ширкати мазкур на танҳо дар рушди бошгоҳи Милан ҳамчунин як дастаи нави варзиши бейсболро бо номи Нью Йорк Янкиз сарпарастӣ месозад ки як қисми нерӯи кории шоҳи футболи Шветсия ба он су равона мегардад. аммо нисбати хабари оне ки гӯё Ибра ҳамроҳи Абате баъди истеъфои эҳтимолии Пиоли симати сармураббигиро бар уҳда мегиранд, бошгоҳи Милан инро рад накард. ба иттилои Ла Репаблика агар Стефано Пиоли ба истеъфо равон карда шавад, пас номзади асосӣ дар ин симат Абате ва ёрдамчии ӯ Златан Ибрагимович хоҳад буд. аммо ин коргузории муштараки Абате ва Златан ба иттилои манбаъ муваққатӣ ва то дарёфти сармураббии нав мебошад. хулас Ибрагимович фақат ним сол дар ҳаёт бидуни футбол зиндагӣ карда тавонист. як хабари фоҷиадор мехонем. бозии дастаҳои Гранада ва Атлетикро дар доираи рақобатҳои чемпионати Испания ба хотири марги нобаҳангоми як мухлис дар минбар манъ карданд ва ҷузъиёти ин фоҷиаро шарҳ медиҳем. бозиро дар дақиқаи 18-уми бозӣ бо сабаби марги як мухлис манъ сохтанд ки дар ин ҳол бозӣ 1-0 бар нафъи дастаи Атлетик буд. дар ин фоҷиа ҳамчунин як қаҳрамони асосӣ ҳам ҳаст ки бояд дар мавридаш ҳарф занем. вақте мухлис бо сабаби аз кор мондани қалб ба замин афтод, ягона нафаре ки аввалин шуда наздаш давиду ёрдамчии доварро гуфт ки бозиро манъ кунад дарвозабони дастаи Атлетик Унай Симон буд. ҳамин тавр довар бозиро манъ кард ва табибони дастаҳо ҳамроҳ ба пизишкони умумии майдон ба кӯмаки ӯ нафар шитофтанд ки ба қавле аллакай дер шуда буд. хулас ҷасадро аз майдон берун бурданд ва мухлисонам баъди интизориҳои зиёд гумон карданд ки бозӣ идома меёбад. дар ҳамин вақти интизории кулли мухлисони минбар аз ҷой бархоста бо як садо исми Унай Симонро ба забон меоварданд. хулас интизориҳо тамом шуд ва намояндаҳои чемпионати Испания бо машварати доварон ба хулосае омаданд ки бозиро ба таъхир гузоранд. аммо маслиҳат ҳамин хел шуд ки бозӣ аз дақиқаи 18 бо ҳисоби 1-0 ба фоидаи дастаи Атлетик оғоз мешавад. Конор Макгрегор баъди интизориҳои зиёд ҳаминак ба актагони рақобатҳои муҳташами UFC бармегардад. Дана Уайт аллакай ҳис кард ки баъди Конору Ҳабиб шаҳомати UFC кам-кам ба самти поён ҳаракат мекунад. аз ин рӯ имконият пайдо кард то майдони ҷанҷолҳои ин ташкилотро пурсару садо созад ва Конор барои ин дарёро пурталотум кардан варианти идеалӣ аст. инро сараввал худи Конор Макгрегор тавассути шабакаҳои маҷозӣ расонаӣ кард. ӯ навиштааст ки ман рақобати навбатии худро фасли баҳор сипарӣ мекунам.
ман ҳоло ҳам ҳатто дар арафаи машқҳои фоғилонаи касбӣ нестам, аммо ҳар рӯз дар толори варзишӣ кӯшиш мекунам то ба таври 100% барқарор шавам. рақиби ман Майкл Чендлер аст ва он бояд то баҳор боқӣ монад, навиштааст Конор Макгрегор дар саҳифаи инстаграми худ. Конор Макгрегор ва Майкл Чендлер як шохаи UFC-ро ба сифати сартоз пеш мебаранд ва баъди рақобатҳои даставӣ акнун имкон аст ҳардуи онҳо рӯбарӯи ҳам қарор бигиранд. Конорро дигар ба қавле фақат даҳонаш мондааст. агар даҳонаш намебуд, барвақт пеш аз уқоб шағолҳо мехӯрданд. ҳамлагари тими мунтахаби Португалия Криштиану Роналду шоми дирӯз дар даври чаҳорякниҳоии ҷоми подшоҳии Арабистони Саудӣ ба дарвозаи Ал-Шабоб дар ҳайати дастаи Ал-Наср гол зад ва ин гол барои ҳамлагари 38-сола голи панҷоҳумаш дар соли 2023 дар ҳайати тими Ал-Наср ва тими миллии Португалия дар ҳама мусобиқаҳо буд. Ал-Наср дар ин дидор бо ҳисоби 5-2 ғалаба кард ва Криштиану голи чоруми ин дидорро ба ҳадаф расонид ки бо шарофати он Криш голи панҷоҳуми худро дар соли 2023 истиқбол гирифт. бояд гуфт ки барандаи панҷкаратаи туби тиллоӣ тавонистааст дар ҳайати Ал-Наср 40 гол ва дар ҳайати тими миллии Португалия 10 гол ба самар расонад. ёдовар мешавем ки дар ибтидои соли 2023 Роналду тарки Манчестер Юнайтед кард ва ба тими Ал-Наср ҳамчун агенти озод гузариш намуда буд ва инак дар қатори беҳтарин футболбозони дастаҳои аврупоӣ аз қабили Холланд, Мбаппе, Ҷуд Беллингем ва дигару дигарҳо аз Арабистони Саудӣ барои беҳтарин футболбози сол шудан мубориза мебарад. муҳим дар зиндагӣ таслим нақш шудан будааст ва сину сол фақат рақаме аст ки ба забон меорем. ба ҳамин тамом, то дидори навбатӣ, хайр.